ассалому алайкум подписчикои ман, апау хоҳарони азиз. имрӯз мо бо шумо тайёр мекунем боз як намуди дигари торт медовик. гарчанде ман дар дигар видео гуфта будам ки торт медовик чанд намуд ҳаст ва ин дуюм намуди торт аст ки мо бо шумо имрӯз тайёр мекунем. хоҳед ки дигар намудҳои медовикро аз худ кунед, ба канали ман подписатсия кунед ва лайки худро дариғ надоред. шурӯъ мекунем. дар алоби паст 100 грамм сливочи масламонро об мекунем. сад грамми дигар асал илова мекунем ва хуб ҳар дурашро гарм мекунем. баъди гарм шудан ним қошқуча сода илова мекунем ва то сурх шуданаша каме дигар мекубем. ва дар дигар коса мегирему хунук мекунем. се дона тухмамонро бо ёрии миксер то сафед шуданаша лат мезанем. 150 грамм шакар илова мекунем. акнун ҳар дуяшро якҷоя мекунем. акнун ба мо лозим меояд 400 грамм орд. аввал мо бо ёрии кафгирчаи силиконӣ каме мекобем, баъдтар бо дастамон хамир мекунем. хамири мо бояд манъамехе, на сахт, на мулоими бад бошад. яъне ки хамири мо миёна аст. хамири мо тайёр шуд. мебинем ки дар дастамон намечаспад. акнун дар селофан мепечонему дар ҷои хунук 2 ё ин ки 3 соат мемонем. баъди аз ҷои хунук гирифтан хамири мо андаке боз сахттар шуд. акнун 4 тақсим мекунем. аниқтараш хамири мо 5 корж мешавад. хамири худамонро дар коғази равғанин 2 мм тунук мекунем. акнун қолаби даркориамонро монда бурида мегирем. бо ин хамир мо метавонем дигар рақамҳоро ҳам тайёр кунем.
ё ин ки дигар қолабҳоро ҳам мешавад тайёр карда гирем. дар ин ҷо ман қолаби худамро аз коғаз тайёр кардам, яъне ки худам бурида гирифтам ва ду тарафи он коғаз нарасид, лекин ман ба воситаи хамир рост кардам. хамирҳои гирдашро мегирем, барои дам накарданаш бо вилка суроғ мекунем. акнун ба листи тафтонамон мемонем ва дар дараҷаи 200 5-6 дақиқа пухта мегирем. аз ёдатон набарорем ки коржои мо тез тайёр мешавад. акнун кремамонро тайёр мекунем. ба мо лозим меояд 500 грамм қаймоқи равғанин, яъне ки 33% бошад ва 100-120 грамм скушони молоко лозим меояд. креми мо ҳам тайёр шуд. мана ҳамин хел бояд сахтиш бошад. шурӯъ мекунем ба ҷамъ кардани тортамон. ба қабати якумаш крем мемолему, тарафи дигарашро мегардонем. кремро ман дар халтачаи селофанӣ гирифтам ва қолабамро қолаби гул гирифтам. кремро аввал мо ба гирдаш мемонем, баъд ба мобайнаш мемонем. ҳамин хел тарз ҳамаи коржоямонро мо боло ба боло ҷамъ мекунем. каме дигар ман майдаи чормағз писта илова кардам. инаш ба хоҳиши ҳар яки худамон аст. акнун сеюм қабаташа мондам. боз такрор мекунем ба ҳамин тарз. қабати охиронашро мондам. дар ин ҷо ман хостам каме торти мо болояш дигархел биёяд ва каме кремамонро бо ёрии краситель ранги сурх кардам. дар ин ҷо боз ман 2-3 гул илова кардам. хостам ки боз ҳам тортамон намудаш дигартар шавад. инаш акнун бо хоҳиши ҳар як кадвуну аст. тортамон тайёр шуд. мо метавонем як шаб дар ҷои хунукӣ монем. баъди шаб истоданаш торти мо мулоим ва ба
маза меояд. дар ин ҷо мебинед ки бо ёрии шоколад боз каме ман тортамонро ороҳ додам. умедворам ки торти пухтаи ман ба шумо писанд омад ва шумо ҳам ба оилаву наздиконатон тайёр мекунед. ба ҳамаатон раҳмат ки видеои маро тамошо кардед ва аз ёдатон набарорем ки ба канали ман подписатсия кунед ва лайк гузоред. худо нигаҳбонатон бод.